1 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешравои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Хатлон маркази таълимии воҳидҳои таъиноти махсуси Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистонро ифтитоҳ намуда мавриди истифода қарор доданд. 1 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Хатлон маркази таълимии воҳидҳои таъиноти махсуси Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистонро ифтитоҳ намуда мавриди истифода қарор доданд. зимнишиносии бо ин маркази бисёрфунксионалӣ аён гардид ки он дорои бинои иншооти сершумори таълимию машқӣ аз ҷумла машқҳои низомии тирандозӣ аз навъҳои гуногуни аслиҳа, машқҳои мухталифи зидди террористию варзишӣ ва шароити муосир барои оботоби рӯҳиву равонӣ ва ҷисмонии ҳайати шахсии воҳидҳои таъиноти махсус буда бо истифода аз техникаву таҷҳизот ва технологияҳои навтарин мувофиқ ба талаботи замон муҷаҳҳаз гардидааст. дар ин маркази таълимии муосир ки дар мавзеи бисёр зебои табиати биштосои тоҷикистони азиз қарор гирифтааст, тамоми шароити зарурии маишӣ ҳам муҳайё гардидааст, аз ҷумла хобгоҳҳои муҷаҳҳаз, нуқтаи хизматрасонии тиббӣ, ҳамому хушкашӯӣ, ошхонаҳои барҳаво ва хонаҳои истиқоматӣ барои афсарон ва аҳли оилаи онҳо мавҷуд аст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз шароити беҳтарини таълимию машқӣ ва маишию фароғатӣ дар ин маркази таълимӣ муҳайёшуда изҳори қаноатмандӣ намуда баробарияти Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ва ҳайати фармондеҳии воҳидҳои таъиноти махсуси он барои истифодаи пурсамар аз ин пойгоҳу заминаи воқеан муосири омодагашта дастуру супоришҳои мушаххас доданд. Ассаломе бобоҷон, бобоҷони меҳрубон, бо шумо фархундаем ва попур аз хандаем. Оянда аз мо бошад, инчунин зеба бошад. беҳтарин сарвар ҳастед, ояндапарвар ҳастед. пайрави бузургонем, қадри меҳан медонем. беҳтар аст симу зар, амният дар ин кишвар. муборак бод ободӣ, ин хурсандию шодӣ. муҳтарам асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қадами мубораки шуморо ба маркази таълимии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон хушомадед мегӯем. мо ҷавонони даврони соҳиб истиқлолии ватан хушбахтем ки чунин пешвои оқилу маҳбуб ва мушфиқу ғамхор дорем. муҳтарам пешвои миллат, барои ман боиси ифтихор аст ки падари ман дар қатори дигар фарзандони сарсупурдаи меҳани азизамон барои таъмини амнияти кишвар ҳиссагузор аст.
جواباً به غمخوری‌های دائمی‌تان چون پیروان صادق شما وعده می‌دهیم که با بهای خوب و اعلی تحصیل نموده در آینده چون حامیان وطن اجدادی به ملت و این سرزمین خدمت می‌نماییم. خوش آمدید پیشوای معظم ملت. Уважаемый лидер нации, мы искренне приветствуем вас в учебном центре Государственного комитета национальной безопасности Республики Таджикистан и желаем вам здоровья, долголетия и успехов. Для нас является предметом гордости и чести то, что сегодня благодаря независимости и стабильности страны Таджикистан получил признание мирового сообщества, а ваши уникальные инициативы, решение водных проблем и укрепление мира для будущих поколений заслуживают похвал. Добро пожаловать, уважаемый лидер нации! Dear leader of the nation, in response to your efforts and concerns about that, we promise that we will appreciate your efforts at the highest level. We always repeat the slogan that you suggested, Tajikistan forward. ای پیشوای معتبریم و خوش آمدید، روشن نمای دیده و دلها، خوش آمدید، خوش آمدید. таъкид гардид ки ин пойгоҳ бо чунин техникаву таҷҳизот ва ҳама шароити мусоид имкон медиҳад ки ҳайати шахсии таъиноти махсус ҳамаҷониба ва бо сифати аъло омода карда шаванд, аз ҷумла бо назардошти таҷрибаи ҷаҳонию минтақавӣ дар амалиётҳои ҷангӣ ва махсусе ки дар гӯшаю канори гуногуни олам имрӯзҳо ҷараён дорад. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни суханронӣ дар назди роҳбарият ва ҳайати шахсии воҳидҳои таъиноти махсуси кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон
аз ҷумла таъкид доштанд ки вазъи басу мураккаб ва зуд тағйирёбандаву пешгӯинашавандаи ҷаҳони имрӯз аз ҳар як шаҳрванди кишвар ба хусус кормандону хизматчиёни Кумитаи давлатии амнияти миллӣ омодагии ҳамаҷонибаи низомию махсус, далерию шуҷоат, ҳисси баланди ватандӯстию садоқат ва фидокориҳоро талаб менамояд. боздиди президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз маркази таълимии воҳидҳои таъиноти махсуси Кумитаи давлатии амнияти миллӣ бо расми гузашти ҳайати шахсии он аз назди пешвои миллат ва қадамзании зебою мутантани онҳо ҳусни анҷом ёфт. низом ба пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шараф!